ин навор марбути ҳамон апҳаву модару хоҳароне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият доранд ба ҳамонҳо тааллуқ дорад. Аз ҳамаи модарону хоҳарон, бародароне ки дар Русия ҳастед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш: эҳтиёт бошед. Ба монанди ин зани ҷавони тоҷик ки дар Федератсияи Русия аз дасти як марди рус кушта шуд, ба чунин ҳодисаву ба чунин мусибат дучор нашавед. Шуморо дар ин ҷо падару модар, хешу табор, фарзандҳо интизор ҳастанд. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. зани 30 солаи тоҷикро ки дар куштори ӯ як шаҳрванди Русия гумонбар аст, ба ватан оварда ба хок супориданд. Муаллиф Азия Плюс. дирӯз 7 октябри соли равон ҷасади Ҷамилаи Нурзоди 30 сола, як сокини шаҳри ваҳдати ҷумҳурии Тоҷикистонро ки дар Москав кушта шуд, ба Тоҷикистон оварда ба хок супориданд. Дар куштори ин зан як шаҳрванди Русия муттаҳам аст. Радиои Озодӣ менависад ки гумонбар Владимир Упадишев, сокини 49 солаи шаҳри Головинский, Москав буда, додгоҳ рӯзи 6 октябр қарори ҳабси пешакии ӯро содир кардааст. ӯ ҳоло дар боздошт аст. Тибқи фарзияи тафтишот, ин мард рӯзи 21 сентябри имсол Ҷамила Нурзоди 30 соларо ки дар ошхонае кор мекард, барои таъмиз кардани манзили зисташ киро кардааст. зан ифлосии хонаро дида аз тоза кардани он даст мекашад, вале ин мард бо ғазаб омада ба рӯи ва бадани ӯ бо пештоб яъне ки отвёртка зарба мезанад. вақте Ҷамила беҳуш мешавад, Упадишев барои рӯйпӯш кардани ҷинояташ хонаро оташ задаву дарро баста гурехтааст, менависад расона. ба навиштаи манбаъ, ҳамсояҳо чун дудро мебинанд, ба сӯхторнишонон хабар медиҳанд. Ҷамилаи Нурзодро ба шифохона мебаранд ва он ҷо ӯ вафот мекунад. онҳое ки Ҷамиларо мешинохтанд ба ин расона гуфтанд. муноқиша ва муқовимат байни ӯ ва ин мард баъди он сар задааст ки Упадишев мехостааст ба номуси зан дастдарозӣ кунад. назари худи гумонбар ва ё вакили дифои ӯ дар бораи иттиҳом маълум нест. гуфта мешавад ки Ҷамилаи Нурзод сокини шаҳри ваҳдат буда, як писари хурдсолаш дар кишвар будааст. ӯ дар Москав муҳоҷир буда дар ошхонае кор мекард. бояд гуфт, ҳодисаҳои куштори бераҳмонаи муҳоҷирони тоҷик дар Русия кам нест. соли 2022 Далер Бобиев, як кӯдаки 5 солаи тоҷик, аз дасти парастори худ ки як шаҳрванди Русия буд, бо бераҳмии махсус кушта шуд, ки ҷасадашро баъди ним сол аз дохили халтае дар ҷои мошинҳо пайдо карданд. ҳамчунин ҳодисаи таҷовуз ва қатли Ҳувайдо Тиллозодаи 5 сола вокуниши густурдае дар пай дошт. ӯ рӯзи 22 июли соли 2018 аз майдончаи назди хонаашон дар шаҳри Серпухово нопадид шуда, як рӯз пас ҷасади ӯро дар борхалтаи варзишӣ пайдо карданд. дӯстони азиз, мо намехоҳем ки хабарҳои бадро бар шумо бирасонем, аммо мутаассифона ҳолатҳое мешавад ки шумо бояд дар ҳама ҳолат худро эҳтиёт кунед, зеро онҳо барои мо, барои миллати мо, барои муҳоҷирони мо дилашон намесӯзад. дар ҳар куҷое бошед, барои ваҷни саломатии худ эҳтиёт бошед ва дигарон низ аз ин бохабар кунед. бо шумо ҳастам ман Абу Мудассир, автор канали Корбони Умур.